маконе ки масоҳати он миллион метри мураббаъ аст. 2 миллион нафарро ғунҷонида метавонад. солона онро 20 миллион нафар зиёрат мекунанд. ин макон 1400 сол ин ҷониб ҳаргиз пӯшида намешаваду 24 соат кушода аст. хуш омадед. хадамоте ки дар ин макон пешкаш карда мешавад, чӣ гуна метавонад кори зиёраткунандаи ин маконро осон ва хуб намояд? худованд ба ҳазрати иброҳим алайҳиссалом фармуда аст ки хонаи маро ба тавофкунандагон, дар он нишастагон ва рукӯъу саҷдакунандагон покиза намо. муфассирон дар бораи ин ибораи покиза намо гуфтаанд ки ин покизагӣ на танҳо покизагии маънавӣ, балки покизагии моддӣ низ аст. бинобар ин суҳбати худро аз мавзӯи тозагӣ сар мекунем. тоза намудани маконе бо ин ҳаҷму масоҳат чӣ тавр имкон дорад? дар ҳоле ки вуҷуди миллионҳо зиёраткунанда ҳаргиз қатъ намешаваду он тӯли 24 соат кушода мемонад. одатан бештари чунин маконҳо дар рӯи олам баъди холӣ шудани он аз меҳмонҳо тоза карда мешаванд. аммо маконе ки ҳаргиз пӯшида намешавад, чӣ хел тоза карда мешавад? алҳамдулиллаҳ, ба фазли аллоҳ мушарраф шудам ки ҳамроҳ бо тозакунандагону нозирони тозагӣ дар тозакунии саҳнаи тавоф иштирок намоям. ана камера дар он ҷост. намелағжам, ту ба поят чизе намепӯшӣ? ман ин корро хуб медонам. яъне ту мутахассис ҳастӣ, машааллоҳ. ба зудӣ тоза карданро сар мекунем. ҳама гурӯҳ ҳамин ҷоянд. шитоб кун, ман аз пушти ту меравам. агар об ба ин тараф равад, калтакро ин хел мегардонӣ. хуб, агар ба ин тараф равад, ин тарафро тоза мекунӣ. вақте кор сар шуд, тафсилоти майдае пайдо шуданд ки бояд онро пайравӣ мекардам. ҳатто яке аз кормандон ба ман тариқи дурусти қапидани ҷорубро ёд дод. қапидани ҷоруб ҳам инҷо тариқи махсуси худро доштааст. кай онро ба дасти рост медорам, кай онро ба дасти чап мегардонам. гардонидани ҷоруб низ дар ин кор муҳим будааст, зеро гардиши муайяне будааст ки бо он об ба тарафи рост намерафтааст. кани зудтар, ҳаракат кун. акнун тозакуниро фаҳмидам. ҳоло намедонам камера кадом тараф буд, вале тозакуниро хуб ёд гирифтам. бояд тезтар ҳаракат кунем. илтимос, оҳистатар. кани зудтар, каме зудтар ҳаракат кун. ман гоҳо дар нимаи кор монда мешудам. ин варзиш будааст ку? ин кор машаққатталаб будааст. шояд ба назари дигарон мисли бозӣ намояд, вале барои он ки дар вақти муайяншуда корро ба итмом расонад, шахс машаққати зиёд мекашад. гоҳо кормандон метозанд то корро тезтар ба поён расонанд, зеро баъд аз онҳо мошинҳои тозакунӣ меояд. машааллоҳ, хеле маҳорати баланд доред. монда намешавед? ман бошам хело монда шудам. худо ба шумо подоши нек диҳад, ба шумо офият диҳад. шумо хуб кор кардед. алҳамдулиллаҳ, кори шумо олӣ буд. шумо мудири беҳтарин. хуш, тамом кардем. акнун мебинем ки дар чанд муддат ин масоҳати васеъ ки мардум дар он каъбаро тавоф карда истодаанд ба хубӣ тоза карда шуд. ҳоло ҳисоби вақт 20-25 дақиқа бошад ё 30 дақиқа, аниқашро намедонам, дар экран зоҳир мегардад. саҳни ҳарам ҳар рӯз 4 маротиба ба муддати 30 дақиқаӣ тоза карда мешавад. ин ҳама ба хотири он аст ки мардум вақте хонаро тавоф мекунанд, тавофи онҳо дар макони тоза ва муаттар бошад. обе ки барои шустани он истифода мешавад, оби муаттар ва гулоб буда, дар он ҳеҷ як навъи моддаи кимиёвӣ истифода бурда намешавад. ба пӯсти инсон зарар надорад, ба чашми касе асар намекунад. ҳар касе ки инҷо тавоф мекунад, бӯи гулобро эҳсос мекунад. ҳар қисмате ки дар ҳарам вуҷуд дорад, ҳатман тоза карда мешавад. ҳар ҷое ки шумо хаёл мекунед, тоза мешавад. инҷо 1800 корманди тозагӣ, 40 мошини тозакунӣ, 60 дастгоҳ барои тоза кардани саҳни он, 2000 қуттӣ дар дохил ва беруни он барои партов ҳаст. фарш, дарвозаҳо, сутунҳо, манораҳо, шифтҳои он ҳама якҷо тоза карда мешаванд. як ҷои муҳим аст ки он ҳам ба таври махсус тоза карда мешавад.
ки он ҷои намози ҳарам мебошад. баъди тавсеяи нав имрӯз дар ҳарам 40 000 ҷойи намоз ҳаст, ки агар онро пайи ҳам мечиданд, масофааш дарозтар аз масофаи миёни Макка ва Ҷиддаро ташкил мекарданд. ин гилемҳоро чӣ хел тоза мекунанд? якум, зинаи афшонидани он аз чангу ғубор бо дастгоҳи автоматӣ. дуюм, зинаи шустани он. аввал онро бо об мешӯянд, баъд бо собун ва боз бори дигар бо об. баъд зинаи хушк кардани он меояд. оби онро бо роҳи фишурдан мегурезонанд. ин дастгоҳи махсус барои хушк кардани гилем аст. ҳоло охирон қатраҳои оби гилем баромада истодааст. ана акнун тамом шуд. ин зинаи аввали хушк кардан буд. инҷо тугмае будааст ки бояд онро пахш кунем. зинаи панҷум, зинаи тунук кардани он дар ҳавои кушод аст, то гилемҳо ба тамом хушк шаванд. баъд онро ба анбор мебаранд. аммо пеш аз он ки онро ба анбор баранд, бори дигар руфта мешавад, то он чӣ боқӣ мондааст ба тамом тоза шавад. баъд зинаи нигаҳдорӣ мерасад. ин анбор 15 000 гилемро меғунҷонад. гилемҳо дар он ҷо ба ғилоф гирифта шуда, барои истифода дар вақти зарурат омода меистанд. баъд аз он ки гилемҳо тоза шуданд, онҳо хушбӯй карда мешаванд. ҳама гилемҳои ҳарам бо оби гул хушбӯй карда мешавад. ин кор ҳар рӯз амалӣ мегардад. албатта миёни бӯй ва хушӯъ дар намоз алоқае ҳаст. яъне шумо вақте саҷда мекунеду бӯйи хуши гулро мефаҳмед, албатта ин чиз ба шумо дар хушӯъ ва рӯҳоният мусоидат мекунад. бояд гуфт ки ҳастанд баъзе масҷидҳое ки дуруст нигоҳубин намешаванд. вақте шахс сарашро ба саҷда мегузорад, бӯйи нохуше дар меёбад. оё ин ба хушӯъ мусоидат мекунад, хусусан вақте ки шумо саҷда мекунед? бинобар ин ба бӯйи хуш эҳтимоми махсус додан яке аз ҳадафҳои асосӣ дар ҳарам мебошад ва ба он мусоидат мекунад ки шахси зиёраткунанда ба ҳадафаш аз зиёрати хонаи худо бирасад. бинобар ин на танҳо гилемҳо, балки ҳаво низ ин ҷо хушбӯй карда мешаванд. пардаи каъба, санги сиёҳ, ҳама ҷо хушбӯй карда мешавад. яке аз хадамоти муҳиме ки дар ҳарам пешкаш карда мешавад, ин хизматрасонии ҳаммомҳо барои зоирони хонаи худо мебошад. тасаввур кунед ки имрӯз дар ҳарам 13 000 ҳоҷатхона амал мекунад, ки ҳар рӯз 4 маротиба тоза карда мешавад. аксари ин ҳаммомҳо дар зери замин ҷойгир шудаанд. ҳамаи ҳаммомҳо бо низоми ҳавотозакунӣ, аломатҳои роҳрав, ҷиҳози зидди ҳашарот муҷаҳҳаз шудаанд. ҳоло як ҷиҳози дигар илова кардаанд. ин ҷиҳоз моддае мебарорад ки бактерияи фоидаовар дорад. ин навъи бактерияҳо он бактерияҳои зиёноварро ки бӯи бад доранд нест мекунад ва илова бар ин бӯи хуш медиҳанд. чоҳи замзам чоҳи қадим аст. чӣ бояд кард то ба ниёзи миллионҳо зоири хонаи худо ҷавобгӯ бошад? барои ин дар ҳарам, дар ин масоҳати фарох маконҳои махсуси нигаҳдошти оби замзам ташкил карда шудааст. 25 000 бошка барои нигаҳдошти оби замзам. ба таври рӯзмарра ин бошкаҳои оби замзам бозшӯӣ шуда бо оби тоза таъмин мегарданд. ин як барномаи бузург аст. шояд Аллоҳ медонад, ин бузургтарин барномаи таъмини об дар рӯи замин бошад. вобаста ба он шумораи зиёди касоне ки рӯзмарра аз он истифода мекунанд, ба хотири беҳдошти об рӯзмарра аз бочкаҳои гуногун 100 намуна гирифта дар озмоишгоҳ таркиби беҳдоштии он санҷида мешавад ва умуман чораҳои зарурӣ андешида мешавад, то дар тақсими он ягон мушкилие рух надиҳад. боз як падидаи хуб аст ки ман худ онро санҷидам. кормандони махсусе ҳастанд ки пӯшиши хоси худро доранд. ранги либосашон қаҳваранг аст. онҳо махсуси таъмини оби замзам барои тавофкунандагон мебошанд. хуш омадӣ. номат чист? номи ман ҷамил аст. ҷамил, аллоҳ рӯзатро зебо кунад. аллоҳ қабул кунад. оби муборак аст, иншааллоҳ. аллоҳ қабул кунад. оби муборак аст. оби муборак. аллоҳ қабул кунад. хуш омадӣ. хуш омадӣ. номаш чист? иноя? машааллоҳ. машааллоҳ. боз нӯшидан мехоҳӣ ё бас? дар ҳаққи мо низ дуо кунед. дар ҳаққи мо низ дуо кунед.
احمد شغیری؟ маро аз куҷо шинохтед? Ман пинҳонам ку? Аз чашмонам? Машааллоҳ. Аллоҳ қабул кунад. Оби муборак аст. Номат чист? Муҳаммад? Аз Покистон? Бангладеш? Машааллоҳ. Бангладеш аз нигоҳи шумораи аҳолӣ чорумин давлати мусалмони бузург аст. Аҳолии он 150 миллион мусалмон мебошад. Ассалому алайкум. Чӣ ҳол доред? алҳамдулиллаҳ. мо аз лоҳур. Аз Лоҳур? Лоҳур? Машааллоҳ. Ин аст ҷамоли ҳарам. Мардум аз ҳар миллату қавманд. метавонед тасаввур кунед ки чоҳи Замзам куҷост? Он тақрибан дар мобайни мақоми Иброҳим ва санги сиёҳ дар дурии тақрибан 21 метр аз Каъба ҷойгир аст. чуқурии он 30 метр аст. сарчашмаи он дуто аст. як чашма аз зери Сафо ва Марва ва чашмаи дигар аз зери Каъба. обе ки аз ҳоҷати зоирон изофагӣ мекунад, тариқи лӯлаҳо бо зери замин ба маҷмаи Малик Абдуллоҳ оид ба оби Замзам меравад, ки он дар масофаи 4 километр дуртар аз ҳарам воқеъ шудааст. ин маҷмаъа ҳама тариқи автоматӣ кор мекунад. биёед ба тамошои он меравем, то аз наздик бо кори онҳо шинос шавем. қадами нахустин дар он бо гузоштани лӯлачаҳои пластикӣ ба лентаи истеҳсол сар мешавад. баъдан он лӯлачаҳо ба зарфҳои пластикии 5 литра ва 10 литра табдил меёбанд. қудрати истеҳсолии ин дастгоҳ истеҳсоли як зарф дар ҳар сония мебошад. дар ин ҷо ба зарфҳо часпак мечаспонанд. ҳамаи корҳо ба таври автоматӣ анҷом меёбад. ин ҷо зинаи шустани зарфҳо аст. зинаи пӯшонидани даҳони зарфҳо низ ба таври автоматӣ мешавад. ин зарфҳои омодашуда ғилофбандӣ мешаванд ва бо роҳи лентаҳои автоматӣ ба анбор фиристода мешаванд. ба фикри шумо ин анбор чӣ қадар ғунҷоиш дорад? 100 000? 500 000? миллион? ин анбор машааллоҳ табаракаллоҳ тавони ғунҷоиши 1 миллиону 700 000 зарфи 10 литраро дорад. ҳамаи ин дар ин ҷо нигаҳдорӣ шуда баъдан чаро масъалаи тақсими оби Замзам ин қадар муҳим аст? зеро дар гузашта замоне ки чунин корхона набуд, барои тақсими оби Замзам ягон низоме вуҷуд надошт. ҳама ҷо бесару сомонӣ буд. бархе ҳоҷиёнро фиреб низ медоданд. акнун ҳамаи ин кор ба тартиб дароварда шудааст, то кафолати тоза будани оби Замзам дода шавад. акнун обе ки ҳар ҳоҷӣ ба даст меорад, замзами ҳақиқӣ безарар буда ба тариқи автомативу замонавӣ омода шудааст. оё бо ҳамин барномаи таъмини оби Замзам ба поён расидааст ва ё дар оянда он барои беҳтар кардани ин низом боз инкишоф дода мешавад? бояд гуфт ки беҳбуд бахшидани низом идома дорад. боз хадамоти зебои дигаре низ ҳастанд, ки ман то ин дам аз он хабар надоштам. танҳо баъди дар бораи он суроғ намудан аз он огоҳ шудем. як хидматрасоние будааст ки онро мақраъа мегуфтанд. аз он шумо хабар доред? тасаввур кунед ки бо истифода аз ин хидматрасонӣ шумо имкон доред ки аз хонаатон истода қуръонро аз қорие ки соҳибиҷоза аст дар кадом гӯшае аз олам бошад хонда метавонед. ин хидматрасонӣ ҳар рӯз 24 соат тамоман бепул пешниҳод мешавад. ва тасаввур кунед, ҳар қорие ки ин ҷо фаъоланд соҳиби иҷоза бо қироатҳои даҳгона мебошанд. чӣ қироати варш ва ё ҳафз бошад, яъне шумо имкон доред ки бо қироати хостаатон аз он истифода кунед. аз ин хидматрасонӣ намояндагони зиёда аз 180 давлат истифода бурдаанд. хидматрасонии мазкур 3 сол инҷониб фаъол мебошад. дар ин муддат зиёда аз ним миллион аз он истифода бурдаанд. машааллоҳ. абдураҳмон. ҳоло абдураҳмон аз Шветсия қироат карда истодааст. بسم الله الله أكبر. براجع مع القاعدة وضع المرادية. الحاء جيد ما شاء الله جميل. шояд 6 сола ва ё 7 сола бошад. аз Шветсия, аз хонааш. ин иқдом хеле хушам омад. хулоса
ин буд хидматрасонии мақраа. Инро набояд кам гирифт. Мо дар кишварҳои арабӣ ба масҷид бемалол рафта метонем. Дар он имоме ҳаст ки фарзанди хурдсоли моро таълими Қуръон медиҳад, вале ин хидматрасонӣ ба кишварҳое ки дар он ба ин гуна корҳо душворӣ мекашанд хело мувофиқ мебошад, зеро он ҷо ашхосеро намеёбанд ки ба фарзандонашон таълими Қуръон кунанд. Аз ин рӯ бо роҳи ин хидматрасонӣ ба фарзандони худ аз шайхи ҳарам таълим мегиранд. хостем як кори дигаре кунем. хостем ба таври тасодуфӣ баъзе аз зоиронро интихоб намоем, то дар кори бофтани пардаи Каъбаи мушаррафа иштирок намоянд. оё мехоҳед ки дар бофтани пардаи Каъба иштирок кунед? эй кош, барои соли оянда. эй кош чунин мешуд. ассалому алайкум. шумо чӣ хел? алҳамдулиллаҳ. хуб ҳастед? алҳамдулиллаҳ. ин чист? ин аробакурсӣ барои вақф аст. аробакурсӣ яъне онро бурда ягон касро ба он мешинонед? не, онро ба ҳарам ҳадия мекунем. яке аз рафиқонам ҳаминро аз номи модараш ба ҳарам бахшидани аст. хело хуб. яъне ин аробакурсиро харида ба ҳарам ҳадия карданист. аллоҳ баракаат диҳад. мехоҳӣ дар бофтани пардаи Каъба барои соли оянда иштирок намоӣ? хеле кори аҷиб мешуд. ҳоло ба корхонае меравем ки дар он ҷо барои соли оянда ба Каъба парда мебофанд. шумо дар бофтани он иштирок мекунед? ин барои мо шараф хоҳад буд. ман ин оятҳоро бо дастҳои худ мегузорам. ин орзуи ман аст. алҳамдулиллаҳ. ҳамааш насиб аст. аллоҳ бароятон чунин насиб карда будааст. ин орзуи ман аст. алҳамдулиллаҳ. ин ҷо муҷаммаи малик Абдулазиз барои пардаи хонаи Каъба аст. дар ин солона бо бофтани пардаи Каъба машғуланд. субҳаналлоҳ, машааллоҳ, ин фазли худо аст. инро аз таҳт мекашед. сӯзанро аз ин ҷо мегузаронед. сипас бо дасти чап мекашед. амаки Ҳасан худашон корро омӯхтанд? бале, мошааллоҳ. бисмиллаҳ. барои омӯхтани кори бофандагӣ дар ин парда чанд муддат лозим аст? тақрибан 9 моҳ. яъне танҳо барои ҳамин кор 9 моҳ? аввал дар донишгоҳ диплом мегираду баъд ин ҷо кор меомӯзад. ин бародар Абдулҷалил ронандаи ҳамон мошин аст ки меҳмононро ба ин ҷо овард. вақте фаҳмид ки мо барои чӣ ин ҷо омадаем, хеле мутаассир шуд ва ба гирья даромад. баъд номи ӯро низ ба рӯйхати нафароне ворид кардем ки мехоҳанд дар бофтани пардаи Каъба иштирок намоянд. бо ҳамин Абдулҷалил аз кишвари Ҳиндустон низ ба мо ҳамроҳ шуд. аллоҳ дарҳои раҳматашро бар ту бикушояд. дар ҳаққи мо низ дуо кунед. марҳабо, марҳабо. аз ҷумлаи хадамоти дигар ки барои зоирон пешниҳод мегардад, сандуқҳо барои нигаҳдории ашёи зоирон мебошад. дар ин ҷо барои хидмати ҳоҷиён зиёда 2000 қуттӣ бо ҳаҷмҳои гуногун мавҷуданд. ҳамаи он автоматӣ буда, истифода аз он хело осон аст. бо пахши тугма забони арабӣ ва ё англисиро интихоб мекунед. қуттӣ кушода мешавад. боз дар дохили қуттӣ пайвастҳои USB мавҷуданд. пардохти ҳаққи хидматрасонӣ ба василаи корти бонкӣ мешавад. баъди пардохт бароятон маълумоти зарурӣ пешниҳод мегардад. вақте коратонро тамом мекунед, он коғазро боз мегузоред ва бароятон дари қуттӣ кушода мешавад. ҳамааш осон ва оддӣ аст.
албатта ҳавои Макка дар тобистон хело гарм буда гоҳо ба 40 ва ё 50 дараҷа мерасад. Аз ин лиҳоз барои он ки зоирон дар вақти намоз аз гармӣ азият кашида нороҳат нашаванд, хадамоти сардкунӣ ба роҳ монда шудааст. Масъалаи сардкунӣ инҷо хело муҳим мебошад. низоми сардкунӣ аз он ки инҷо масоҳат хело калон аст, дастгоҳҳои сардкунӣ барои дохили ҳарам мавҷуданд. ман ҳоло ҳаракат мекунам ки ин дарро кушоям. мебахшед, ҳеҷ гап не, коре нашудааст. ҳоло ба ман дар ин кор яке аз нафарони инҷо буда кӯмак мекунад? ту бошӣ, танҳо дар ҳаққам дуо кун. ту чӣ кор карда истодаӣ? он хиштро гирифта инҷо гузор. ана тамом. инҷо садҳо дастгоҳ барои сардкунии ҳарам фаъоланд. зери поямон лӯлаҳои оби хунук низ мераванд. ҳамаи ин барои он ки зоирон ба роҳат ибодати худро анҷом диҳанд. албатта ҳар касе дар ҳарам мегардад, ҳатто дар нимарӯзӣ зери пояш сардӣ эҳсос мекунад. сирри ин дар ҳамин навъи сангҳо пинҳон аст. ин санги мармар аз берун махсус оварда шудааст. ин санг аз кӯҳе аз минтақаи Тассос дар Юнон оварда шудааст. хусусияти ин санг дар он аст ки нури офтоб ва гармии онро гирифта боз мегардонад. дар ин ҷо на танҳо ҳарорати санг, балки таври чидани он низ ба инобат гирифта шудааст. ҳамаи сангҳо ба самти Каъба чида шудаанд. чаро? чунки масалан шахси зоир дар сай аст вақте аз он гуфта мешавад. бо истифода аз самти санг самти Каъбаро барои худ муайян карда метавонад. албатта ин кор аз нигоҳи муҳандисӣ осон нест. бинед ки хат чӣ хел майлон дорад. ин гуна қарор кардан барои интихоби осонии кор нест, балки ба хотири беҳтар шудани кори зоирон мебошад. ҳама сангҳои фарши ҳарам ба минтақаҳо тақсим шуда ба гурӯҳҳои махсус супорида шудааст ки онҳо барои нигоҳубинии он масъуланд. масалан ҳоло ин бародар Шаъбон яке аз ковокиҳои фаршро таъмин карда истодааст. ин зоирон ба гумонам аз Алҷазоир мебошанд. Алҷазоир боз як навъи дигари хидматрасонӣ будааст ки ман онро намедонистам. он замимаи интернетии мақсад мебошад. медонед ин чӣ гуна замима будааст? ба воситаи ин замима шумо метавонед ба макони дилхостаатон аз ҳарам биравед. бо пахши тугмаи ибдаъ метавонед макони муайянро ҷустуҷӯ намоед. масалан хидматрасонӣ барои шахсони имконияташон маҳдуд. агар мехоҳед ки дар куҷо будани минтақаи махсус барои каргункорро дониста бошед, минтақаи тақсими аробакурсиҳо, ҳамаи инро инҷо ёфта метавонед. мехоҳед ягон дарвозаи муайянро ёбед. ин замима бо чанд забон амал мекунад. масалан ҳоло мехоҳем ба дарвозаи Малик Фаҳд рақами 79 равем. барои ин замима будани интернет зарур нест, балки танҳо тавассути GPS кор мекунад. тугмаро пахш мекунем, нишон медиҳад ки барои рафтан ба он дарвоза 2 дақиқа лозим аст. албатта ин барои осон намудани кори зоирон аст. ҳоҷӣ вақташро танҳо барои он кор сарф мекунад ки баҳри он ба ин ҷо омадааст. мана ҳоло ба дарвозаи 79 расидем. боз як хизматрасонии дигар. низоми овозрасонӣ. мо инҷо дар бораи яке аз бузургтарин низомҳои овозрасонӣ дар олам сухан мекунем. машааллоҳ, машааллоҳ, дар он нисбати хаторо ба сифр баробар кардаанд. машааллоҳ, табаракаллоҳ. чӣ тавр? барои ин кор 4 низоми овозрасониро фаъол нигоҳ медоранд.
дар сурати аз кор мондани яке аз он дигари ба таври автоматӣ фаъол мешавад, то овозе аз он ҳаргиз қатъ нагардад, то намозгузорон танҳо диққаташон ба намоз бошаду чизе монеаи хушӯъашон нагардад, зеро ҳар қадаре ки овози имом хуш бошад ҳам ягон шовшӯв ё иллате дар низоми овозрасонӣ албатта ба ҳолати намозгузорон таъсир мекунад. барои ҳамин 6000 овозрасон, 4 дастгоҳи овозрасонӣ ва 50 корманд ҳамеша фаъоланд. вазифаи инҳо танҳо аз назорати ин низом иборат аст. тасаввур кунед ки 80% мусалмонон араб нестанд. 5 давлате ки аҳолии зиёди мусалмон доранд арабӣ нест: индонезия, покистон, бангладеш, ҳиндустон, нигерия. инҳо давлатҳои арабӣ нестанд. азбаски ҳарам барои ҳама мусалмонон аст, барои хидмати ҳамин мусалмонони ғайриарабӣ бо забонҳои модариашон тарҷумаи китоби Қуръони Карим ба 65 забон пешкаш шудааст. боре дар хутбаи намози ҷумъа иштирок кардем. мавзӯи он бисёр муҳим буд, масъалаи миллатгароӣ. тасаввур кунед, аксарияти дар он ҷо будагон ин хутбаро намефаҳмиданд. барои ҳамин барояшон тарҷумаи зиндаи хутба пешниҳод мешавад. танҳо барои ин кор зоирин гӯшакро бо телефонашон насб мекунанду хатро ёфта хутбаро бо забони хостаашон гӯш мекунанд. Adabul khilaf dengan menyalahi adab atau khilaful adab. Orang yang berbahagia adalah orang yang kaya dengan qanaahnya, besar dengan ketawaduannya dan agung dengan kebaikan akhlaknya. боз як гурӯҳи муҳими дигаре ҳастанд ки аз ин хутба истифода мекунанд. инҳо касонеанд ки кару гунганд. барои истифодаи ин гурӯҳ низ шахсони махсусанд ки хутбаро бо забони онҳо мегардонанд. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون. мо уммате мебошем ки аз аввалинҳо шуда ба шахсони имконияташон маҳдуд эътибор додаем. аллоҳ дар Қуръон паёмбарашро итоб бар он кардааст ки ба нобинои беэътиноӣ зоҳир намуданд. дар ҳарам мусҳафҳое мавҷуданд ки барои нобиноён махсусанд, то онҳо низ аз қироати Қуръон дар ҳарам бебаҳра намонанд. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. албатта ба шахсони дорои имконияташон маҳдуд таваҷҷӯҳ кардан аз хадамоти муҳими ҳарам ба шумор меравад. масалан курси аробаҳо ба миқдори 10,000 дона ки бепул ба хидмати ниёзмандон пешкаш мешавад. илова бар ин 400 курси аробаи электронӣ низ барои ин гуна ашхос ҳаст. боз дар нақша аст ки дар оянда курси аробаҳои навъи замонавӣ пешкаш мегардад. аробаҳои замонавӣ аз он на як нафар балки 3-4 нафар дар як вақт барои тавоф истифода мекунанд. албатта ин ҳам электронӣ мебошад. ин навъи ароба ҳоло фаъол нест, вале дар нақша ҳаст иншааллоҳ. иқдомҳои беҳбудибахш идома доранд. ҳар боре ки шахс фикр мекунад ки ба ниҳояти кор расидааст, боз як фикри дигар меояду ӯро ба зинаи дигар мебарад. волонтёрон, касоне ки ихтиёран кор мекунанд. чӣ ҳол дорӣ? худатро муаррифӣ мекардӣ? босим солеҳ аз ҷавонони волонтёри Маккаи Мукаррама ҳастам. ҷавонони Макка? барномаи хидмати ихтиёрии ҷавонони Макка барои хидмати пиронсолон ва шахсони дорои имконияти маҳдуд аз тамоми олам барои тавоф ва саъй кардан аст ки танҳо ба хотири савоб амалӣ мешавад. албатта ин як кори хело аҷоиб аст. аз беҳтарин корҳои ихтиёрӣ мебошад вақте шумо барои дар атрофи Каъба тавоф кардан ва саъй намудан ба шахсе ёрӣ медиҳед. шумо чанд соат кор мекунед? мо рӯзмарра 4 навбат дорем. ҳар навбат 6 соат мебошад. яъне дар 24 соат? бале, 24 соат ҳар рӯз давоми сол. навбати ман аз соати 6:30 баъди бомдод то 12:30 аст. машааллоҳ. аллоҳ ба шумо тавфиқ диҳад, дар кору вақтатон барака ато намояд. ассалому алайкум. ҳоло аз зоире ки аз Малайзия ё Индонезия аст, дуо металабем ки ҳазорҳо милро тай намуда ба ин ҷо омадааст. зеро рӯҳонияти онҳо аз они касоне ки ба зиёрати ин макон одат кардаанд фарқ мекунад. албатта шахс одат мекунад, вале ин нафарон дар умрашон танҳо як бор барояшон муяссар мешавад ки ин маконро дидан кунанд. ин эҳсос ва ин алоқа бо Аллоҳ. субҳаналлоҳ. вақте шахс ба чунин касон хидмат мекунаду аз онҳо дуо мегирад, ин хеле аҷиб аст. алҳамдулиллаҳ. аллоҳ ҳамаи моро расонад. аллоҳ ба ин ҷавонони Макка подоши нек диҳад.
дар воқеъ дар мавзӯи корҳои ихтиёрӣ ифтори рӯзадор дастурхони ифтор дар рамазон шояд аз дарозтарин дастурхоне дар олам бошад. 4 миллион хӯрока, 5 миллион хурмои аз донак тозашуда дар дохили ҳарам ва 5 миллион дар хориҷи он. аксари нафароне ки дар ифтори ин ҷо кор мекунанд ихтиёрианд, танҳо барои савоб кор мекунанд. бо ин корашон роҳат меёбанд, ифтихор мекунанд ки ба зоирони хонаи худо хидмат кардаанд. суоли муҳим: оё дар ҳама ин коре ки бароятон дар борааш гуфтем хатое нест? Не албатта, чизе комилу бенуқсон намешавад, зеро комилу бенуқсон танҳо Аллоҳ аст. кори банда бошад албатта хато дорад, ба сабаби як нафар ё ягон ҳодисаи ғайри чашмдошт нуқсоне мешавад. ин як амри табиӣ аст, вале ҳар шахси ба инсоф гуфта метавонад ки ин беҳбудиҳо дар ҳарам сол ба сол рушд карда истодаанд, яъне ҳар соли оянда аз соли пештарааш беҳтар шуда истодааст. барномаи хидмати меҳмонони раҳмон яке аз 12 барномаест ки то соли 2030 иҷроиши он дар назар аст. садҳо иқдом ва садҳо тарафҳое ки дар ин соҳа ҳамкорӣ доранд, ки дар солҳои оянда беҳбудиҳои бештаре пешкаш хоҳанд намуд. ин барнома яке аз рукнҳои асосии барномаи соли 2030 ба шумор меравад. аввалан ба ҳама корҳои анҷомшуда ташаккур бояд гуфт ва барои амалӣ шудани боқимонда ҳадафҳо дар оянда ба дастандаркорон аз Аллоҳ тавфиқ бояд пурсид. Saya bangga melayani anda. حاجة كخدمات فخرها. Nous sommes fiers de vos services. It's an honor to serve you. خدمتتان افتخار ماست. نفخر بخدمتكم. ба роҳат шинам, ба ниҳояти барнома расидем ку. алҳамдулиллаҳ, хеле аз ин таҷриба ҳаловат бурдам. ҳамааш хуб? касе ишораҳои ӯро бароям тарҷума кунад? ту бо фаронсавӣ гап мезанӣ? ман бошад онро фаромӯш кардам. номи ту чист? номам муҳаммад. чизе ба забони урду бароям бигӯ. ин дастгоҳ метавонад ки зарф барорад. ин дастгоҳ бо сарам рост истам. ҳамаи инро муроқибон шабонарӯз муроқабат мекунанд. бештар аз 24 соат. аз 24 соат бештар намешавад. як шабонарӯз худаш 24 соат аст. онҳо ба кори муҳим мемашғуланд. саломат бошӣ, мо тамом кардем. оё микрофонро ба худам гирам мешавад? на. тамом, ташаккури зиёд. бароятон офият хоҳонем. дар охир бароятон ташаккур мегӯем ки ба мо иҷозат медиҳед ки тавассути ин барнома ба хонадонатон дароимон ба шумо тавсияҳое бидиҳем. аз Аллоҳ бароятон тавфиқ хоҳонем. ҳар сухан ва фикри хубе ки дар ин барнома аз мо баромад, ин ҳама аз тавфиқ ва баракати Аллоҳ субҳанаҳу ва таъала буд. ҳар хато ва ё маълумоти нодурусте ки дар он шунида ва ё дида шуд, қасдан набуд ва аз мост ва аз нуқси бандагии мо мебошад. ва камолот танҳо аз Аллоҳ аст. барои бо мо буданатон ташаккур мегӯем. Аллоҳ нигаҳбонатон. тамом? тамом, алҳамдулиллаҳ. تمام. شكرا.